дар вилояти Суғд форум лагери минтақавии ҷавонон баргузор гардид. Он таҳти унвони тавоноӣ дар ҳамкорӣ давоми ду рӯз дар меҳмонхонаи суғдиёни шаҳри Хуҷанд гузаронда шуд. Дар форуми мазкур беш аз 100 нафар ҷавонону наврасон ва тренерону менторон аз 9 шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд иштирок намуда лоиҳаҳои худро муаррифӣ карданд. Ки агар тамошо кунад ягон чизи бенадагар наз ёда шума истад. Даст бадорад чӣ? форум лагери минтақавии ҷавонон дар доираи барномаи пешсаф ташкил гардид. иштирокчиёни форум ҳам аъзои барномаи мазкур буда давоми сол семинару омӯзишҳои онро пурра гузаштаанд. барномаи пешсаф 4 сол мешавад ки бо дастгирии ташкилоти ҷамъиятии ассотсиатсияи зиёёни илми техникии Тоҷикистон дар 9 шаҳру навоҳии вилояти Суғд бо мақсади дастгирии наврасони боистеъдод амалӣ карда мешавад. иштирокчиёни барнома ҳам давоми омӯзишашон бисёр навгониҳои инноватсиониро аз худ карда сатҳи донишашонро васеъ ва инчунин лоиҳаҳои худро омода карданд. Ребята в рамках этой программы на базе центров дополнительного образования ЮНИСЕФ отремонтировал и создал 9 в этих целевых районах лабораторий, инновационных лабораторий, где проходит обучение. И когда они проходят цикл тренеров, мы поддерживаем их идеи, то есть они реализуют мини-проекты, мини-гранты получают для реализации своих детей. И сегодня мы видим то, что их итог работы, то, что они создали, их идеи, которые они уже воплотили, то есть они демонстрируют нам, что они создали и что они сделали. И мы в дальнейшем надеемся, что они найдут спонсоров, найдут финансирование, чтобы их идеи они дальше шли, чтобы больше людей могли пользоваться результатами их труда. дар рӯзи ҷанббастии форуми мазкур сарвари кулли ташкилоти ҷамъиятии ассотсиатсияи зиёёни илми техникии Тоҷикистон Мухбира Тюраева ва директори маркази таҳсилоти иловагии вилояти Суғд Зикриддин Соҳибназаров иштирок намуданд. онҳо бо иштирокчиёни форуми мазкур мулоқот намуда аз лоиҳаҳои онҳо дидан карданд. таъкид гардид ки ташкили чунин форум лагерҳо барои наврасону ҷавонон ҷиҳати мусбии зиёд дорад, зеро онҳо тавассути чунин барномаҳои омӯзишӣ ба монанди пешсаф ҷаҳонбинии худро васеъ карда барои ояндаи нек мустақилона кӯшиш мекунанд. барномаи пешсаф аслан барои наврасону ҷавонон пешбинӣ шудааст. мақсади ин барнома ба амал татбиқ намудани ҳар як идеяи нави наврасу ҷавон буда дар озмошгоҳи инноватсионии маркази таҳсилоти иловагии вилоят фаъолияти барнома назаррас мебошад. ҳадафи ин барнома барои беҳбудии таълиму тарбияи насли нав аст. навовариро дар соҳаҳо меомӯзонад. барномаи пешсаф ба наврасон имконият медиҳад то ки онҳо навовару яъне ҳаёқатманд бошанд. ҳамчунин дар ин самт наврасон метавонанд идеяҳои худро пешниҳод намуда онро тариқи дастгирии ташкилоти ҷамъиятии азид ва ҳамкорӣ бо хазинаи кӯдакони ЮНИСЕФ ба амал татбиқ менамоянд. муқаддас дадоҷон ва хонандаи яке аз мактабҳои ноҳияи Ашт иштирокчии фаъоли барномаи пешсаф ва ҳам форум лагери минтақавии ҷавонон мебошад. вай баробари дигар ҳамсолонаш дар доираи форуми мазкур лоиҳаи худро муаррифӣ кард. мегӯяд ки баъди иштирок дар дарсҳои омӯзишии барномаи пешсаф нигоҳаш барои омода намудани лоиҳааш дигар шуд. аз хурдсолӣ ба ман модарам нозукиҳои ҳунари бофандагиро ёд медоданд. дарсҳои ташкилкардии ташкилоти ЮНИСЕФ иштирок намуда лоиҳаи худро дар бораи он ки аз қошуқчаҳои яхмозхӯрӣ, аз банкаҳои пластмасӣ ва аз халтаҳои салафанҳои фарсуда шуда ба онҳо умри дубора бахшиданро пешкаш намудам. хурсандона лоиҳаи ман аз тарафи ташкилоти ЮНИСЕФ қабул гардид. форум лагери минтақавии ҷавонон ки дар шаҳри Хуҷанд давоми ду рӯз гузаронда шуд наврасону ҷавонони навовар ва бо истеъдоди минтақаҳои гуногуни вилояти Суғдро ба ҳам овард. онҳо дар ин муддат бо ҳам аз наздик шинос шуда дӯстӣ пайдо карданд. инчунин бо муаррифии лоиҳаҳои худ аз нақшаҳои ҳамдигар барои ояндаи нек огоҳ шуданд. наврасони эҷодкор низ аз ташкили форуми мазкур ва умуман ҷиҳати иштирок дар барномаи пешсаф изҳори қаноатмандӣ намуданд. Мы пришли с новыми идеями, креативом.
креативами. Я очень благодарна организаторам этого проекта от ЮНИСЕФ, ООН, общественная организация АЗИТ. Это такая большая возможность нам получать навыки 21 века и воплощать свои идеи в реальность. До этого времени мы могли придумывать новые идеи, но у нас не было возможности воплощать это в реальность, в жизни. Но теперь у нас есть огромная возможность все это воплощать в реальность. Я очень благодарна проекту. Мы изучили много новых идей, новые эмоции, новые ощущения. форум лагери минтақавии ҷавонон таҳти унвони тавоноӣ дар ҳамкорӣ бо ташаббуси ташкилоти ҷамъиятии ассотсиатсияи зиёиёни илмӣ техникии тоҷикистон ва ҳамкорӣ бо хазинаи кӯдакони ЮНИСЕФ гузаронда шуд. ҳадафи асосии ташкилот ин дастгирии ҷавонони навовару боистеъдод ва бо ин васила дар амал татбиқ намудани беҳтарин лоиҳаҳои онҳо барои рушд дар оянда маҳсуб мешавад. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.